ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо пневмония, яъне бемории илтиҳоби шадиди шуш. Пневмония яке бемориҳое ки дар организми инсон вомехӯрад. Ин асосан сабабҳояш замбурӯғ, вирус, бактерияҳо. Баъд аломатҳои асосии беморӣ чӣ аломатҳо дорад? Сулфа, атса задан, баландшавии ҳарорати бадан, дилбеҳазурӣ, қайдкунӣ, яъне ки дарди шикам бисёртар мешавад, ки ҳолатҳое ки дарди шикам метиҳад, дарунравӣ, дард дар қафаси сина, дардмандӣ пайдо мешавад. Анамо ҳолатҳода ин мешавад, ки бемории пневмонияда вохӯрда метавонад. Бемории пневмонияра ба ҳамагон маълум астааст, ки барои ташхис гузаронидан чӣ кор кардан лозим мешавад. Яъне ки аввал рентгенограмма мегузаронад ё ки компютерни томография. Баъд анализҳое ки ҳастааст, ки ҳамон анализҳоро бояд фаҳмидан лозим астааст, ки кадом анализҳо мешавад. Ин обши анализи хун мешавад. Баъд коагулограмма. Дар дохили ин ҳар вирусҳоро, бактерияҳоро дидан мумкин мешавад. Ина мо дар Москва клиникаи худамонро, яъне ки клиникаи худамонро кушодагӣ ҳастем, кор ва фаъолият карда истодем. Дар клиникаи мо яъне ки терапевт, уролог, кардиолог, невропатолог, хирург, гинеколог ҳамаи мутахассисон мавҷуд ҳастанд. ғайр аз ин ҳиҷома яъне ки фитобочкаи хеле ин хизматҳо ҳам дорем. Агар ягон хизмат, ягон муроҷиатҳо бошад, марҳамат, мо дар экран номеромона мемонем. Ягон муроҷиат боша, марҳамат, занг занед. Мо доим дар хизмат тайёр ҳастем. Саломат бошед.